толори зебо ҷойзиб будааст. Акай Абдурабӣ дар куҷо бошад? Акай Абдурабӣ, ассалом, тарсонде? Шумо чӣ хел? На, Барои чӣ тарсидӣ? шумо меҳмон амқа пешвоз мегиред? Не, мо меҳмонро дар толори варши профит пешвоз мегирем бо ҷаҳиш, бо ҳаракатҳо. Шумо гуфтед дар барномаи қадар бозиҳои қин намешад ку? Не, намешавад. Ман танҳо бозиҳои қина худам мекунам. Дар ҷараёни барнома танҳо шумо мекунед боз. хубед? Хайрият. саломат бошед, хуш омадед ба барномаи варши қавитан. Нагони азиз, ин шоу барномаи варши қавитан аст ки имрӯз манзуратон мегардонем. Меҳмони навбатии барномаи варши қавитан рӯзноманигор, ҳунарпешаи ҷавон Гулноза Хоҷаева. Бори дигар сипос мегӯем барое ки таклифи моро пазируфтед ва дар барномаи мо ширкат меварзед. Гулноза, барномаи мо варзишӣ аст. сабқати санҷиши сурури бадан аст, чеҳраҳои шинохта ширкат меварзанд ва имрӯз бошад бо шумо як барномаи ҷадид, як барномаи тозаро нашр мекунем, сабт мекунем ва баҳри мухлисони телевизиони варзиш албатта пешкаш мегардонем. Шумо худатонро чӣ хел ҳис мекунед? Ҳозирашда камтар хавотирам да, яки машқҳои қин шавад? Беташвиш, мо умуман машқҳои қин надорем, обу тоби бадан дорем, каме баданро гарм мекунем, баъдан машқҳои қинди мо баъд аз гармшавии бадан шурӯъ мегардад. ҳамроҳи Гулноза Хоҷаева. Ягона аз шабакаи моро тарк накунед, ҳамроҳи мо бошед. Баданро гарм мекунем, баъдан мегузорем ба тамрини аввали шоу барномаи варзиши қавитан. Марҳамат. рӯзноманигор ва ҳунарпешаи ҷавон Гулноза Хоҷаева соли 2003 дар шаҳри Душанбе ба дунё омадааст. Соли 2018 ба коллеҷи омӯзгорӣ ба номи Хосият Махсумова дохил шуда, соли 2022 онро бо дипломи сурх хатм намудааст. Соли 2022 ба Академияи идоракунии давлатии назди Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон дохил шуда, ҳоло дар курси сеюми он таҳсил дорад. мавсуф 8 сол мешавад ки дар муассисаи давлатии телевизиони Баҳористон дар барномаҳои «Як соат», «Алифбои роҳ», «Бахши як чистон», «Як меҳмон» фаъолият менамояд. ҳоло Гулноза Хоҷаева дар силсила филми «Хусури ман» дар нақши марказӣ Зайнаби духтари ҳайталӣ нақш меофарад. аз овони наврасӣ ва хурдсолӣ дар дил орзуи ё рӯзноманигор шудан, ё ҳунарпеша шудан ва ё овозхоҳ шуданро доштед ва ё дигар орзуҳо, кадом орзуҳо дар дил мепарведед? хуб, аз синни хурдсолӣ орзу доштам ки рӯзноманигор шавам. дар назди оина ҳамхе ягон китоба гирифта, ягон чия гирифта баромад мекардам. Дар хидмат дар оина фақат нигоҳ мекардам. ҳамун чиз то ҳол дар ман монда ки ман ҳар як баромад, ман ҳар як чорабиниё ки мешавад, ман сценария танҳо дар назди оина то нахонам, у чиз дар калаи ман намешинад. ин барномаи варзишӣ аст. аз ҳамин хотир шумо ки ҳунарпеша ҳастед, ҳунарпешаи чолок ҳастед, чобук ҳастед, ғайюр ҳастед, бештари бонувон духтарон қавипайкар мешаванд, чолокона масалан тамрин мекунанд. яъне шумо кадом навъи варзиш бештар ба шумо писанд аст? аз мисол гимнастика, теквандо, рақси варзишӣ, кадом намудҳои варзишро ба дил меписандед? намуди рақс писандам. яъне рақси варзишӣ ҳадди ақал ягон навъи варзиширо тамошо мекунед, дунболагирӣ мекунед? албатта ман барномаи шумо тамошо мекунам. барномаи шумо одама рӯҳбаланд мекунад, барое ки тариқи шоу ки ҳаст, ҳазлу шӯхӣ мешавад. албатта ман маъқуле. аҳсан, яке аз ҳадафҳои асосии барномаи варзиши қавитан ин рӯҳбаланд гардониндани якдигар аст. Гулноза, вазни шумо чӣ қадар аст? вазни ман одатан мисли духтарҳои чолоку чобук, албатта 48 кило. 48, бисёр хуб. мо албатта ки дар барнома, оғози барнома тарозу доштем, аммо бетарозу аллакай Гулноза гуфтанд ки вазнашон 48 кило аст ва барои қавипайкар мондани Гулноза дар барномаи варзиши қавитан то ба охир мо тамринҳое пешниҳод мекунем ки боз ҳамин хел баданашон зебо ва қавипайкарона истад. Zainab. Sangali? Bu
چطور آمدین؟ سنگلی جون خلاص میکنه. сангали дигар ягон кор карда наметавонад. Сангали бародар, шумо дигар роҳ надоред. Албатта хома дуруст мешавад. 3 албатта 4 باز نیماد از زیاد بده. албатта 5 кани Гулноза 6 Гулноза 7 баъди 7 меравем 5 ба фикрам 5 аст. Дуруст 8 6 9 да кифоя аст. Мегузорем Гулноза. Оиста сарусмон намешавем. Бинаша марҳамат омадрост. بادم بالا روز نمونه. не ташвиш накаши. бе ташвиш кани Гулноза. як ایرا بازبین کرده. ما ایرا سبو کرده بودم. ду чӣ хел сабук باز دو شده. ду шуд 4 бале озмайлаш 4 3 7 3 меравем 5 10 شد. шуд як маротиба дигар шуд бисёр хуб. вазбин набуд барои шумо? نه. вазуи хотирмони шумо масалан дар овони наврасии кӯдакӣ кадом намудҳои масалан бозиҳои варзиширо шумо ҳамроҳи дӯстон рафиқон шояд бозиҳои миллӣ бошад як ана хотирот لحظه خاطرمان در همین وقت ثبت فیلم خسوری من همون قسمتی که سنگلی در درون آغیل رپ میخوان ما همون قسمتش در حقیقتا نبودم خیلی ثبت فیلم به انجام رسید فیلم الکی در سامانه های اجتماعی پخش کردید بعد در صفحه اینستاگرام همه فقط یک رپی سنگلی رو با من اتمیت کردن لیکن ما تماشا کردگی نبودم روزی یکمی برآمدن فیلم خیلی در اومده تماشا کردم وقتی که سنگلی جونم باید درد و علم برای ما رپ میخونه هم حیرت زده شدم هم سر شدم که برای ما رپ خونه орзу доштум ки мешавам ман рӯзе домоди ҳайталӣ пас агар сангали барои шумо реп хонда бошад сангали шумо ҳеҷ чиз будааст ман масалан устоди варзиш ҳастам барои шумо метавонам ягон тамрин кунам тамринҷиро кунам масалан ҷаҳидан дастқат кардан арҷуманӣ кардан ба истилоҳ масалан зарба задан ҳамин масалан зада парондан дигар тараф ягон мушкиле аз будааст ман мебарам масалан пойро метавонад ба шпагат расияш кашиштан ягон вай нест лекин баъдтар این کار رو میکنیم البته خیلی آخر برنامه میبینیم که چند سنگلی ما زور میبرین یا نه یک دو سه چهار البته شش هفت هشت نو 5 گفتید کو ده бале то 10 маротиба акун давома шуда Гулноза камтар чӣ кор мекунем дар ҷои истода оҳиста аз ин самт хуб аз ин самт ҳаракат мекунем омодаст каме ҷаҳиш мекунем хуб албатта каме ҷаҳиш мекунем бисёр оли аҳсон омода бошед 1 2 3 бо бале омода бошед меравем чӯл да 10 шуд ман ҳисоб кардам як бори дигар меравем 1 2 3 аҳсан хуб аст шумо хароб намешавед ин тамринҳо бахшан барои мувозинат доранд ҳамн формаи варзишро нигоҳ доштан нест акнун Гулноза пойҳоро каме фароғтар мекунем албатта як тамрин дигар иҷро мекунем майлаш баъдан мегузорем ба тамрин каме мураккабтар оринҷи даст ва зоми пойча як ба ҷои аввала бармеям самт пешчунӣ омода бошед мерам 1 аввал 2 3 4 5 6 7 8 иваз мекунем меравем 1 2 3 4 5 6 7 8 10 бигзор 10 бошад хуб Гулноза акнун субҳ аз хоб мехезед
ҳар саҳар вақте айхоб мехезам, як стакан оби ҷӯшомадагӣ менӯшам, баъд ба машқи пагойрӯзӣ машғул мешавам. Лекин ҳар он нафаре ки мехоҳад аз вазни зиёдии худ халос шавад, махсусан занон бонувон, ба шумо тавсия медиҳам ки ба толори варзишии профит омада аз вазни зиёдии худ халос шавед. Боз метавонед барои вазни худро кам кардан. Ма ҳар куҷое ки равам, дараҷаи аввал хӯриш мехӯрам. боша чӣ хӯриш бошад? Хӯришҳои сабзавотӣ бештар, бо бештар меваҳо бисёр дӯст медорам. бисёр самимӣ. Шумо чун дар нақш дар филми «Хусури ман» як духтари деҳотӣ, як духтари заминӣ, духтари хоксор, чун кӯмакрасони модар, падар дар деҳа, дар назди хешу табурон, дӯстон албатта. Ва имрӯз дар барномаи Варши Қавитан низ шумо ҳамон гуна ҳастед ва ҳамон гуна мо шуморо аз санҷиши стури бадан, албатта ки ду тамрине ки дар пеш будааст, гузаронем. Шумо буда бошед. Ташвиш. Буда ҳастед? Бале. Дастро мебардорем Гулноза, муда мешавем, албатта. Яъне ҳозир акнун зарба намезанем. Зарба намезанем, бо пой, бо даст ана ин гуна ҳаракат мекунем Гулноза кани. Оҳиста оҳиста, албатта. 3 4 5 6 7 6 9 10. Акнун меистем. Акнун пурра зарба мезанем. Муда ҳастед Гулноза? 1 2 3. Пурра зарба мезанем. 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 2 3. 1 2 3. 3 4. 3 4. Асан. Бисёр хуб. Меистем акнун? Акнун меистем. Нигоҳ кунед акнун. 1 2 1 2. Самти пеши муда бошед. 1 2 3. Бисёр оли. Тазан хеле сабр. Хуб аст. Акнун баъде ки ҷаҳиш кардем, хуб 1 2 самти хафу муда бошед. 1 2 1 2 хафу. Осон мера. 1 2 хафу. Бисёр оли. 1 2 хафу. Хуб. Гулноза акнун ҷаҳиш кун. 1 зарба. Зарба. Самти хафу. Муда ҳастед? 1 2 3. Зарба. Зарба. Хафу. Ҷаҳиш. Зарба. Зарба. Хафу. Ҷаҳиш. Зарба. Зарба. Хафу. Шуд. хуб, дар саҳифаи Инстаграм ма бо дӯсти худ Фараҳнози Ҷамшед, Фараҳноз дар филми пештараи Набиҷон Фирматов «Ишқ пул душанбе» нақш офарида буданд. Дар саҳифаи Инстаграми Фараҳноз якҷо акс гузоштем. Дар ҳамон вақт барои Набиҷон Фирматов ҳунарпешаи дар кор буд ки чеҳрааш духтари деҳотӣ ба монанд бошад. хуб, ҳамҷа ба мара кастинг фарёд карданд, кастинг рафтам, дар кастинг хай духтарони зиёд буд, лекин хушбахтона ман тонистам ки кастинга гузарму имрӯз дар нақши марказии филми «Хусури ман» нақш офарӣ кунам. Бисёр хуб, бисёр хуб. Яъне боз мо медонем, чун шумо рӯзноманигор ҳастед, дар муассисаи давлатии телевизиони Баҳористон кор ва фаъолият мекунед. дар муассисаи давлатии телевизиони Баҳористон кадом барномаҳоро пеш мебаред? дар муассисаи давлатии телевизиони Баҳористон барномаи «Заковат», барномаи «Алифбои роҳ», ин барнома доир ба қоидаҳои ҳаракат дар роҳ аст, ва барномаи «Як соат» ки аз 12-13 бахш иборат аст. дар ҳамин барномаҳо ман ба ҳайси баранда фаъолият мекунам. То ҳол шумо фаъолият мекунед? Албатта. Яъне барои шумо мушкиле эҷод намешавад? Аҳсан, тӯли 8 сол мешавад? Албатта. бисёр хуб. Барои шумо мушкиле эҷод намешавад ки ҳам нақшофарӣ мекунед ва ҳам дар муассисаи давлатии телевизиони Баҳористон фаъолият мекунед? ма Чӣ гуна вақт касби кори худ ҳастам. бисёр хуб. Яъне шумо ҳам вақт меёбед барои ҳунарнамоӣ? Чаро барои ҳам телевизионда кор мекунам, ҳам дар филм нақш офарӣ мекунам, бо инҷониб вай мегирам. агар катбонуӣ зам шавад чӣ мешавад? Катбон ма кор дар ошхона фикр мекунам ки барои зана ором мекуна. аҳсан, бисёр хуб. акнун мегӯни азиз, мо дур ба фаъолияти Гулноза муфассал яъне шунидем, фаҳмидем
چی نقش مثلا در خاطر شما هست، نقش جالب و شما میتونید آزاد یگون چی فکر شما کنید؟ باید سنگلی نقش می‌آفرید. اکنون من از آغاز برنامه سنگلی شدم و در آخر سنگلی نمیشم. رفته. باشد. باز برای چی اومدی سنگلی؟ خب من فهمیدم که از شهر خواستگار اومده است. ها همین خیلی است. همین خیلی است. از همین خاطر من فکر کردم که شاید با ما صحبت میکنید. من پدرت صحبتی ما رو سخنهای ما رو انکار کردن و از همین خاطر من خواستم که باز یک جا صحبت کنیم، اما چرا انکار نشد برای من معما است. سنگلی تو لکه دیر کردی. من در فوتیای دیگر کسم. من در حیاتم یک اتاق دارم. برای همین نمیخوام که ابروی اتاق در نزد مردم در دهه بریزونم. این ابرو ریختن معنی اون رو ندارد که مثلا باید چیزی که گویند از پسی همون گفته ها و گپ های کس شوید. سنگلی من در بالای گپ اتاق گپ زدن نمیتونم. بخشیش دیگه نه اینجا. من لکه در فوتیای دیگر کسم. میشود فوتیا رو دیگر کردن. مثلا من میتونم با تمرین های خود فوتیا رو تغییر بدهم. اگه سنگلی با گوسپنداش دلی اتاق یافته نتونسته با همین ورزش دلی اتاق میابی. البته. حرکت میکنیم. اکنون زود میپارتیم دستو رو. گلنوزه آسان. یک دو سه چوب، یک دو سه چوب، سه چوب، یک دو سه چوب، یک دو سه چوب. آسان. بیاید دستو رو ایلوا میکنیم میرویم. یک دو سه چوب، یک دو سه چوب، یک دو سه چوب، دو سه چوب، یک دو سه چوب. بسیار آسان. اکنون جهش. خوبید؟ البته. میرویم. یک دو آماده باشید. یک دو سه. شد کفایه. اکنون خوب جهش میکنیم. یک دو آماده باشید. میرویم. یک دو سه. آسان. اکنون ضربه. یک دو سمت خفو میرویم. یک دو سمت خفو میرویم. یک دو سمت خفو. یک دو. خوب. خب میگونی عزیز تمرین نوبتی برنامه ورزشی خوابیدن است. اکنون همراه گلنوزه خوجاєва ما چیکار میکنیم؟ همین مسافه که نگاه داشته ایم من چوب رو سر داده زود عوض میکنیم. گلنوزه نیست، نه با حساب گلنوزه نیست. همین طور مسافه ما زیاد شدن میگیرد و چوبه که با زمین افتید مثلا گلنوزه نتوانست داشته یا من یا گلنوزه سپارش میدید یا من سپارش میدیم. یک دو سه. دورتر بیشتر. یک دو سه. باز دورتر. یک حبیب. یک دو سه. خوب. یک دو سه. من دور نکردم که جمعی من نمیدونم. من دور نمونده بودم. من نمیدونم شما وقتی مغلوب شدید. من بیاید به خاطر خیلی افتیدن من گویا که من افتیدم من 20 مرتبه دست خط میکنم ارجمانی. بعدا گلنوزه چیکار میکند؟ همراه من یک بار دیگر اجرا میکنم. چهار 12 شد. 5 6 7 خیلی 15 شد کو؟ 7 8 9 20 شد алакай. نه 35 36. خب یک مرتبه دیگر اکنون دوم میدیم. خیلی میشد. دورتر. یک دو سه. یک دو سه. خب تماشاگران عزیز، طوری که خود شما مشاهده کردید در این برنامه
абдураби мағлуб омаданд ва ман ғолиб шудам. албатта шумо ғолиби барномаи қавитан Гулноза Хоҷаева. бисёр олӣ. Нагони азиз, албатта нагони азиз, мо миннатдор ҳастем аз он ки Гулноза дар барномаи варзиши қавитан маҳорати ҳунарпешагии худ, маҳорати ҳатто варзиширо пешкаш гардонидан, ин тавъам гардид, пайваст гардид, чун дигаронро барои бонувон, модарон, хонумон, занон, духтарон ибрат шуданд, барои тарзи ҳаёти солимро пеш бурдан, барои варзишро пеш бурдан, худро солим нигоҳ доштан, қавӣ будану қавӣ пайкар будан, яъне маслиҳатҳои муфид низ доданд. Ташаккури зиёд мегӯем Гулноза барои шумо, чун мисли анамун ки дар нақши марказӣ дар филми хусури ман мебозед, дар барномаи мо низ омадед, нақшҳоро хуб иҷро кардед, тамринҳоро хуб иҷро кардед. Миннатдор ҳастем. Агар дар охир гуфтание дошта бошед баҳри мухлисон, алалхусус мухлисони телевизиони варзиш, ҳар нафаре ки мехоҳад доимо солиму бардам ва ҳамеша ҷавон бимонад, тавсия медиҳам ки пайваста ба варзиш машғул шавед. Хуб ба толори барҳавои випи профит омада ҳамарӯза ба варзиш машғул шавед. Дар охир барои ҳамаи мухлисони барномаи қавитан тансиятӣ ва хонаи ободро орзумандам. бо бори дигар дар охир дора мешавем ки дар барномаи варзиши қавитан ширкат намуданд рӯзноманигор, ҳунарпешаи ҷавон, ҳунарпешаи муваффақ Гулноза Хоҷаева. То барномаи дигари шоу барномаи варзиши қавитан, тансияту хона обод мемонед. Хайр.